нафаре назди Ваҳб ибни Мунаббиҳ разияллоҳу анҳу омада гуфт: фалонӣ дар ҳаққи шумо суханҳои қабеҳ гуфт. ва бошад дар ҷавоб: оё шайтон ҷуз ту дигар хабаррасон наёфт? эй ки хабарам карди ту аз ғайбати нокас, охир пешам ту магӯ аз сухану зиштии ҳар кас. шайтон ки туро масъули айби дигаре кард, зинҳор ба ман магӯ зи кас. кори абас. нафари дигаре ба назди имом шофиӣ раҳматуллоҳ алайҳ омаду гуфт: имом шуморо як нафар ба бадӣ ёд мекунад. имом дар ҷавоб гуфтанд: агар ки ростгӯ бошӣ пас суханчин ҳастӣ, агар ки дурӯғгӯ бошӣ пас фосиқ ҳастӣ. эй аблаҳу эй суханбари пурзигуноҳ, небуд ки сухан нобурда мекарди паноҳ. обрӯи туро хислати бад паст кунад, валлоҳӣ ки бадгуфта равад билохират ба зери чоҳ. охир ҷои пӯшиданест ки ҳар ки айби дигарон пеши ту оварду шумурд, бегумон айби ту пеши дигарон хоҳаду бурд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. الله ربي أسعدنا مولانا